салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мо имрӯз як чанд комментарияро мехонем баҳри шумо ки ҳаловат баред. дӯстони азиз, видеоро то охириша тамошо кунед ва ҳамин видеоро ба ҳама тақсим кунед. пешаки ҳазор раҳмат. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳамон лайкро намехе биҷиқен, саус шава, ман хеле хирсанд мешавам. чӣ хеле ки эҳне бардоролу бӯи хел ҷиқидан. мебинем. Кайсимат салом алейкум. Ҳама да фруктовый бизанам да кран мезанем. Шина атайгалай. Ина. Ина ташид. ҳамон лайка байгон пачкай пул қатин бизанем. мо роҳат кунем. Ина брат исмат. мебинем. Саусшидар. хеле гапо дӯстони азиз. ана хе бизанем ки саус шава, ман хеле хирсанд мешавам. дӯстони азиз, мо имрӯз як чанд комментарияро мехонем баҳри шумо ки шумо ҳаловат баред. як аз нависта ки чӣ хеле кунем ҳами ту дар ютуби ман наброӣ, безор шидем. Ай ту ва ай даширак. аки ин мега ки ана ай ту мега безор шидем, чӣ хеле кунем ки ту дар ютуби ман мега наброӣ мега. мисоли гап ана мега ай ту ҳам безор шидем, ай ҳамин даширакам мега. ана барои чӣ ки даширака тоқа мехӯрӣ, барои ҳамин қадар видеои ман дар ту мерӯяд. даширака камтар иснам равон ки мо бихӯрем. мехонем дигаша. як аз нависта ки ман мегум девонаюм, ай мада девона будай ку, значит ман ҳишорум. аки хай маъни хай гапш ки ҳунам лайкоя кун, лайкоро мехам мондай. значит мега видео тенҷа мега. мухлисаи. мехонем дигаша. як аз нависта ки акай исмат, гап байни худмон, гӯшта дар як моҳ чанд бор мебинӣ, барое ки ранги фил метоӣ. ана мега гӯшта гӯштое ки чие ку гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд мехӯре ку, хеле ака дар назар дора. гӯшта дар як моҳ як бор мехӯрӣ мега, ё ки мега ҳар рӯз мехӯрӣ мега. чанд бор мехӯрӣ, чӣ хеле мехӯрӣ мега. ба фикри ман ҳамин хай рости гап дар як рӯз 4 бор гӯшт мехӯрам. дар як рӯз 4 бор гӯшт мехӯрам. хай чӣ хеле ки медонем, ман хеле хай дина ба хотим, хеле хай качок, хеле хай фарбех, хеле хай хушрӯям, хеле курбо. хай дӯстони азиз, видеои мо тамом шид.